Ассалому алайкум, хуш омадем ба YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз ба навор гирифтем говҳои гусаладор, баъд буқаҳои майда, буқаҳои калон. Имрӯз бозори Ҷалолиддин Балхӣ Узунда навор кардем. Молҳо кам, савдо суст. Барои хизмат, барои дастгирии канал якта якта короче лайка зер кунед. Касе ки обуна нашудагӣ ба канали мо ҳатман обуна шавед. Видеоро то охира тамошо кунед. Гови гусаладор 12 000 мега муомила дорад. Саҳар бега 5 литр шир мега. Соҳибаш на гусалачааш. Панҷум гусалаш мега. Гови гусаладор 10 000 мега. Сеюм гусалаш бо муомила дорад. Гови гусаладор, гусаладор чорум гусалаш, чорум гусалаш 9 000 мега муомила дорад. Дандонош соза. Саҳар бега 8 шир мега соҳибаш. Ина гови гусаладор буда, гусалаш дар хона 10 000 мега. 3 моҳа буғузай мега. Бо муомила дорад. Ина гови гусаладор, гови гусаладор 20 000 мега муомила дорад. Шир наметя короче. Ина гови қисир 6 500 муомила дора мега. Бозор 5200 кард. Гови қисир ака чанд пул шид? Ира 6 мегум 5 52 бозор кардеста. Им храй. Чанд гусала кардага? Дутта, дутта. Дутта? Буғузай ол не? Қисир, қисир, а? Бачаҳои ғариб даям салом гӯен охи дар Россия. Хай бачаҳои ғариб ҳамада салом. Ҳамада салом. Манам пулрой кинем, молора чиндан мегирам. Пулрой кинем. На гусалачо 7,5 мега. Бозор 6,5 кадаиста. На гусалача бозор 7,5 кард, соҳибиш 8 000 мега. Камтар агар муомила кунам мега гирам барам. На гови гуноҷин арзон 6 000, 5 500. Чем баҳор арзон, молҳо вообще арзон шудааст. Молҳо кам, инами тарафҳо пони пир буд, як вақто холӣ, аёзи ними бозор холӣ. Ина ғуноҷин, ғуноҷин. Мамуразия. Деҳқонбача. Ина канали Мамуразия, короче. Пурсидаеста одама деҳқонбача, и мега Мамуразия, короче, Мамуразия мега. Я ғуноҷин, короче, оли зоидагӣ нест, 8000 мега. Муомила дора. Бозор 6,5 ҳазор кард, мега соҳибаш. Оли зоидагӣ нест, а? Ғуноҷин ина зоидагӣ нест. 8,5 ҳазор мега, бозор 7,5 ҳазор кард. Ина ғуноҷин 5000 мега, бозор 4,5 ҳазор кард. Ина буқачаҳои майда 5,5 ҳазор мега, иша 5000. Бо муомила дорад. Ина гусалача 4,5 ҳазор муомила дорад. На бачаҳои перим дая салом гӯян охир. Ина буқача 6000 мега, бозор 5000 кард. Буқача 13 000 гуфтаиста, 11,5 ҳазор кард бозор. Иниша 14 15 бозор каиста, соҳибу 16 000 мега. Камтар муомила куна мега, савдош куна, савдои соз куна, гира бара мега. Худам мега харидагиюм, короче, рости гап мега харида фурӯш. Ина буқача 8000, бозор 7300 сомон кард. Бинем, тамошо кунем. Чанд пул шид тақа? 7000. 7000. Бозор чанд кард? 65 кайса. 6800 сомон бозор кардааст. Ина буқача барои бастан беҳад хуб. Почти тайёр шудагӣ ина. Ина буқа 8000 мега, бозор 7000 кард, муомила дора. На буқача барои бастан беҳад хуб, а? Уже тайёр шудагӣ барои бонӣ. Бояд съёмка кунам аканра. Бозор ина буқача 57 кардан, соҳибаш 6,5 ҳазор мега. Ина буқача почти қариб тайёр шудагӣ барои бастан. Камтари дига як моҳ па банди муҷу мешавад. Буқача ина гизала, короче. Ина буқа 7000 мега, муомила дора, ина савдо кун мега. Иша шаш, иша мега савдо кун. Ина гӯспанд 1400 сомон мега, бозор 700 сомон карда. Mana bu qo'ylar 1200 dan deyapmiz. Ина гӯспандо 1000 so'mdan beramiz. 1200 мега, 1000 сими, короче, бара. Чанд та, се гӯспанд ё қучқор, а? Не, қучқор 2500 ай. Қучқор 2500. Ина гӯспандора ягирем. Гӯспанда мегирам. Биги гӯспанда. Гӯспандо ина барои чиста реклама. Реклама барои қагия мақсад. Чанди мегирад? Насл 5.5 ҳазори гуфтест. 5.5 ҳазор ина қучқора. Ин мега короче барои мега барои YouTube кунӣ мега нархша гап намезанам мега соҳибаш. На худтон дига просто бинен, тамошо кунед, тамом. Просто бо гирифтан. Ина ки ҳозир қучқоро навор кардем барои реклама гуфта калон 5.5 ҳазор. Ина акаш мега 5.5 короче. Додарам Ҷуманазар ина 5.5 ҳазор гуфтестам. Додараш нагуфтаиста. Навоз так мегирем. 5.5 ҳазор я? Я мулоям камтар амира гиром. Bo'lmaydi deydi, yoshdan oshmasa bo'lmaydi deydi. Mollarga siz so'radi. Aytdi. Я қучқорчо 6200 мега. Класс bizni класс. Класс bizni. 6200 мега. Модош 1150 мега. Ин қучқорчои калонша 1300 мега. O'zim tomosha qilaman lekin постоянно. Keyin aka bir salom deng Rossiyada abollarga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, salomatmi? Rossiyada ukalar, akalar, sizlar. Mana bozor tomosha qilyapmiz. Hammalaringizga salom. Bozor bo'ladi. Pul ishlasalaringiz inshaalloh yaxshi mol olsa bo'ladi. Я қучқорча 1000 сум мега. Бу муомила дора. Бозор чанд сум ка? Бозор 950. На қучқорча бозор 700 сомон кард. Соҳибиш 1000 сум мега. Да муомила нағз кунам мега, савдо кунам. Ина гӯспандо 1300 мега. Я ташкаро чиқчиқора ваям 1400 мега. Ина қучқорча чиста барои реклама да 2500 мега. Бозор 2200 сомон кард. Чанди гуфтаиста? Чанд? Иша 750, уша 950. Бозор чанди кард? Намедонӣ? Худат намедонӣ? Ҳам қучқорода худат нигоҳ мекунӣ, а дар хона. Номи чия? Ҳаким. Ина. Акҷое худат? Худат акҷое? Айҷиликул ина. Бачаҳо ина чиста ина патсан я лайк амонен. Я биханд охи. Ина такаи покистонӣ кини мазор мега. Бозор 1200 1250 кард. Яъне майда ё калон мешавад то 5000 нархош.